сехонагаи фурӯшӣ дар 46-ум микрорайон дар домҳои советӣ ҷойгир мебошад. Дӯстони азиз, домҳои дӯстдоштаи шумо хона бо таъмири нав ва замонавӣ бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. Варианти беҳтарин барои шумо. Навурмона ҳатман то охира тамошо кунед. ҳозир ҳамашро фаҳмонда нишон медиҳем. Сар мекунем аз суроға. Аз ин тараф чорраҳаи худи 46-ум микрорайон ва аз ин тараф бошад Султони Кабир. Хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин маҷмаи истиқоматии назди роҳ ҷойгир мебошад. Дар назди бино якчандта мактаб, боғчаи кӯдакона ва масҷид аст ва худи бинои истиқоматӣ мана ҳамин трезаҳо мебошад. Дӯстони азиз, якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷра ва аз ин тараф ҳоҷатхонаву ҳаммом, ошхона ва балкон. Сехонагаи пурра мебошад бо масоҳати умумии тақрибан 64 метри квадратӣ дар сеюм ошёнаи бинои советӣ. Худи бино аз 4 ошёна иборат мебошад. Хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. Хона мехаред, медуреду зиндагӣ мекунед. Ҳамин чизе ки дар навор мебинед ҳамаш меистад. ҳуҷҷатҳои хона ҳамаш 100% қоидавӣ. Нархаш 890 000 сомонӣ. Боз албатта ки муомила дорад барои харидорҳои аниқ. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. Аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. тамошобинони гиромӣ, хотир расон мекунем канали Дом Тиҷей дар нархгузории хона умуман хуш нест. Аз мо танҳо реклама. Агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали Дом Тиҷей дар хизмати шумо. Рақамҳо барои рекламаи хона 907 14 55 15. Дар WhatsApp ё ки Telegram муроҷиат кунед. Дом Тиҷей, рекламаи босифат бо нархҳои дастрас. То боздид, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотир расон мекунем ки Дом Тиҷей канали худро дар Telegram дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар Telegram мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. Барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. дӯстони азиз.